Ассалому алайкум, духтаро. Ҳозир бо шумо як техника мекунем. Ин медитатсия мебошад. Медитатсия ин як методи психологӣ мебошад барои ором кардани психикаи шумо. Ва ин техника барои шумо кӯмак мерасонад кӯдаки ботинии шуморо ислоҳ кардан ба кӯдаки ботинии шумо ба шифо додан ба вайро озод кардан ба. Ин техника барои шумо боз кӯмак мерасонад барои аз депрессия биромадан, аз стресс биромадан, аз зиққӣ, аз мондашавии рӯҳӣ биромадан. Агар тайёр бошед, сар мекунем. Бояд ки шинед ва шиштаги ҷоятон барои шумо қулай бошад. Ягон ҷои шумо дар намонад. Устунмухраи шумо рост мешавад. Хоҳед шинед, хоҳед хоб равед. Метавонед хоб рафта, фақат ки устунмухраи шумо рост бошад. Дароз кашед почакотонро, дастотонро ором монед. Китфотон кушодагӣ, мушакҳоятон ором ва чашматонро мепӯшед. То вақте ки ин техника тамом намешавад, то вақте ки ман намегӯям ки чашматонро кушоед, чашморо кушодан мумкин нест. Ва атрофангиҳо дар давоми 10-12 минут ба шумо халал нарасонанд. Сар мекунем. Чашматонро пӯшед ва чуқур нафас гиред. Нафасро авваланбор аз бинӣ мегирем, мекашем ва аз дахан нафас мебарем. Чуқур нафас мегирем ва нафас мебарем. Ором мешавем. Ҳар як нафас баровардани мо худамонро озод ҳис кардан ба, худамонро сабук ҳис кардан ба кӯмак мерасонад. Чуқур нафас кашед ва нафас бароред. Анакнун аз шумо хоҳиш мекунам, илтимос мекунам ки ба ёдатон кӯдакии худро биёред. Аз синну соли 3 сола то 12 сола. Чӣ хел будед? Чӣ ба ёдатон мебиёяд? Чӣ хел бо дугонаҳо, бо бачаҳо бозӣ мекардед? Кадом намуди бозиро дӯст медоштед? Вақте ки худатон хастед, чӣ хел вақт мегузарондед? Чӣ тавр муносибат мекардед бо падару модар, бо атрофангиҳо, бо дугонаҳо? Ва чуқур нафас гиред, чуқур нафас бароред аз дахан. Ҳар як нафаскашии шумо танаи шуморо боз ҳам озодтар мекунад, сабуктар мекунад. мушакҳои шумо боз ҳам озодтар мешаванд, сабуктар мешаванд. Офарин. мушакҳои пешонаро, мушакҳои китфро, мушакҳои почакро озод монед. Ва ҳар боре ки шумо ҳозир нафас мекашед ва нафас мебароред, бо нафаскашии шумо ва бо нафас баровардани шумо стресс, зиққӣ, мондашавии рӯҳӣ аз танаи шумо баромада меравад. Бо ҳар як нафаскашии шумо
шумо ба қувват пур мешавед. анакнун худатонро тасаввур кунед. имрӯзанги шумо ва дар даруни шумо ҳаст кӯдаки ботинии шумо. духтарчаи майда, духтаре ки дар ботини шумо то ҳоло зиндагӣ мекунад. худатонро ва кӯдаки ботинии худро тасаввур кунед. он қадаре ки метавонед, он қадаре ки ба ёдатон мебиёяд. анакнун ҳозир шумо ҳамон зане ҳастед ки, ҳамин духтаре ҳастед ки ба ин кӯдаки майда кӯмак расонида метавонед. ба ин духтарчаи майда метавонед меҳр дода, эътиборро дода, ғамхорӣ карда, дӯстдорӣ карда. ин духтар ба шумо ниёзӣ дорад ва ҳозиранги шумо метавонед ин духтарчаи майдаро оғӯш кунед, ба дастатон гиред. нафас мегирем ва нафас мебарорем. зиққи, тарс, хавотир, гирия, стресс, депрессия — ин ҳамаш маънои онро дорад ки шумо бисёр вақт худатонро ба дуюм дараҷа мондед. бисёр вақт аз пайи дигар одамхоҳ шудед. худатон ба меҳр доданро, эътибор доданро, ғамхорӣ карданро баъз кардед, аз ёд бировардед. ҳозир бошад шумо ба ин духтарак меҳр дода, муҳаббат дода, ғамхорӣ карда метавонед худатонро ба қувват биёред, ба ресурс биёред, ба энергия биёред. чуқур нафас мегирем ва нафас мебарорем. духтарчаи майдаро, кӯдаки ботинии худро оғӯш кунед, ба меҳр пур кунед. ҳис кунед чӣ хел дар даруни шумо меҳру муҳаббат, эътибор, ғамхорӣ, дӯстдорӣ мебарояд. шумо дар дарунатон ин меҳрро доред. ҳис кунед чӣ тавр аз дарунатон ин меҳрро гирифта ба кӯдаки ботинии худ дод истодаед. кадом суханҳо ба ин духтарак намерасад? кадом ғамхорӣ намерасад? чӣ хел дӯстдорӣ намерасад? фақат шумо медонед. ва ҳозир метавонед ғамхорӣ карда, дӯстдорӣ карда. чуқур нафас мегирем ва нафас мебарорем. вақте ки одам худашро бисёр вақт ба дуюм ҷо мемонад, худашро аз ёд мебарорад, барои ҳама меҳру эътибор, муҳаббат, ғамхорӣ додан ба ҳаракат мекунад. ҳамаро таъриф мекунад, ба ҳама раҳмат мегӯяд. лекин худашро аз ёд мебарорад, танаи одам, рӯҳи одам, ақли одам он қадар монда мешавад ки касал шуданаш мумкин. ва ҳозир вақте ки шумо ин духтаракро оғӯш мекунед, дӯстдорӣ мекунед, ғамхорӣ мекунед, эътибор медиҳед, ҳамон мушкилиҳое ки то имрӯза ҳал нашудагӣ буд, ҳамон зиққиҳои шумо худ аз худ аз саратон бо нафаскашии шумо тоза мешавад. бо ҳар як меҳр додани шумо, нафас кашидани шумо, ботинии шумо, ин духтараки майда ба муҳаббат пур мешавад.
ба меҳр пур мешавад. Чуқур нафас мегирем ва нафас мебурем. Ана акнун тасаввур кунед боз ҳамин кӯдаки ботинии худро. Ҳозир чӣ ҳол дорад? Ҳозир чӣ хел метобад? Агар ба ёдатон омада истодагӣ бошад, ҳолатҳое ки осебпазир буд барои шумо дар вақти кӯдакиятон, агар ба ёдатон ҳозир травмаҳои шумо, ҳолатҳое ки шумо ҷавоб натавонистед, ҷойҳое ки шумо худатонро муҳофиза карда натавонистед биёяд, омадагӣ бошад, акнун гӯед, ҳозир чӣ тавр худатонро муҳофиза мекардед? Ҳозир чӣ тавр тарафи худатонро мегирифтед? Бо овоз гӯед. Чӣ тавр худатонро муҳофиза мекардед? Чӣ тавр аз ҳамон ҳолат мебаромадед? Бо овоз гӯед. Ва вақте ки шумо мегӯед, дар танаи шумо, дар даруни шумо боз қувват пайдо мешавад, боз меҳру муҳаббат пайдо мешавад. Шумо худатонро боз ҳам боқувваттар, хубтар ҳис мекунед, сабуктар ҳис мекунед. Нафас мегирем ва нафас мебурем. ҳис кунед чӣ хел почакҳои шумо, дастҳои шумо, шӯри шумо ва дар танаи шумо ҳаво ба поён, ба боло рафта мебиёяд. Ба ҳаво, ба муҳаббат, ба меҳр, ба эътибор пур мешавад. Худатонро боз оромтар, расслабленный, боз пурқувваттар, энергичный ҳис мекунед. мушакҳои шумо оромтар мешаванд. нафас гиред ва нафас бароред ва ҳис кунед чӣ хел ин духтараки майда, кӯдаки ботинии шумо дар ботинии шумо, дар қисми қафаси синаатон ва ишкаматон ҷой гирифт. худатонро оғош кунед. ташаккур гӯед барои худатон, барои ин духтарак, барои гузаштагӣ роҳатон, барои гузаштагии мушкилиҳо. раҳмат гӯед, миннатдор шавед барои падару модар, бобои бибӣ, барои аҷдодҳоятон, ки шумо ба дунё омадед. ташаккур гӯед барои худатон. ҳама вақт шумо бо худатон ҳастед, шумо худатон ба худатон ҷавоб медиҳед. ва бо дастотон худатонро оғош кунед. рӯятонро, мӯйҳоятонро метавонед сила карда, дӯстдорӣ карда, таъриф карда. гӯед, ман ҳама вақт туро муҳофиза мекунам. Ман ҳама вақт ба ту ғамхорӣ мекунам. ва ҳама вақт ман тарафи туро мегирам. барои ту ташаккур мегӯям. тайёр бошед, метавонед оҳиста чашмотонро кушода